Ҳамда мехега, ошно. Ҳа, нас, нас. Пулома ҷамъ кардам, ҳамаша яку эконом карда ҷамъ кардам. Нас киди? Ҳа, медонӣ, чема ҷамъ кардам? Себе? Мошин мегирам. Чӣ мошин? Акози чӣ мошин гирифтам мумкин не? Масалан, ту мошината, ту бизнесмен ку, маъмул маслиҳат деди ту. Акун менде ҳамун 100, 150 ҳазор сомонат бошад, ягонта Кемри ми, БМВ мегирӣ, зӯр ҳозир. 150 ҳазор, 100 ҳазор сомон биди, Ҳа. А? Не, қипулам нест. Ту пулат нест? Не, камтар. Хай, 50 ҳазор пулат бошад, Ҳа. ягон Опелои зӯр метиҳад, состояние ш нағзша. Яхти, 50 ҳазор Опели зӯр метиҳад, ме? Ҳа. Не, қипуламам нест, камтар. Хай. Камтар. 15, 20 ҳазор бошад, Жигули ми, Москвич ми мегирӣ, нағзша. 15 ҳазор Жигули ё Москвич, а? Ҳа. Не, қипулам нест, 15 ҳазорам нест. Чанд пулат тай? Ман ми. Ҳа. Мана, ошно, вай ҷамъ кардиги пулатда мани мошинча мегирӣ, а тойча. Ман қап. Спортивный. Хонат ба ҳай мекунӣ фақат. Эй, ина мошин ку. Зато мошин ба ҷамъ кардам, мошин гирифтам. Сонда ошкарам додарам, дакор мошин гирифтам.